салом арз мекунем ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Рафтем. дигар барои Роналду чизе намонд ки аз дигарон фарқ намояд. бо касе дар бораи Криш баҳс намоӣ ҳатман мегӯяд ки ягон бозингар ба қавле қадди Роналду ба осмон парида гол зада метавонад. ҳаст ягон нафаре ки бо ман дар ҳамин мавзӯъ мубоҳиса кунад. бинед ман зидди шумо чӣ далеле дорам. як бозигари дастаи Монтерреали Шотландия аз Роналду баланд парида гол зад ки ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои хейтерҳои португалӣ ба қавле нони тайёр пайдо шудааст. ин бозингар Мугаби ном дорад ки дар дирӯза бозӣ муқобили дастаи Росс Каунти дар доираи рақобатҳои чемпионати Шотландия дар дақиқаи 72 голеро зад ки ба қавле талхаи ҳамаро кафонд. баъди таҳқиқотҳо маълум гардид ки пойҳои Мугаби аз замин фосилаи 75 сантиметр боло шуд ки ин дар қиёс бо голи задаи Роналду ба дастаи Самдория соли 2019 4 сантиметр болотар аст. яъне Роналду фосилаи 71 сантиметр аз замин боло шуда буд. Мугаби дар ин маврид гуфтааст ки Роналду рақиби арзандаи дилхоҳ футболбози дунёст. аз ин рӯ бояд ман баъди ин гол ба ӯ менавиштам ки бародар ту бояд сатҳи бозиятро баландтар намоӣ. албатта хурсандиовар аст ки туро бо яке аз беҳтарин футболбозони дунё муқоиса мекунанд, аммо кафолат намедиҳам ки ман як бори дигар аз Роналду баланд бипарам, чун ӯ ин корро як бор не балки даҳҳо бор иҷро кардааст, гуфтааст Мугаби. тасаввур кунед, футболбозон мехоҳанд ки аз Роналду боло бошанд. ман мегӯям ки болои баъд рафтан лозим нест, афтиданаш дар довар хоҳад буд, ё не? ба фикри шумо бозӣ миёни дастаҳои занонаи Реал ва Барс ҳамун қадар ҷазобияте дошта бошад ки дастаҳои мардона дорад? ин суол ба қавле ба сарам ҳам ту пайдо шуд, аммо масъалаи асосӣ чизи дигар аст. дирӯз бозӣ миёни онҳо бо эътироз оғоз шуд. яъне пеш аз оғози бозӣ футболбозони ҳар ду тараф норозигии худро ба Федератсияи футболи Испания баён карданд. ин дар ҳолест ки Ассотсиатсияи футболи занона ва Федератсияи футболи Испания бо сабаби хуруҷи коронавирус бозиҳоро хеле зиёд ба таъхир мегузоранд. масалан барои дастаи Барселона дар ҳамин мавсим аллакай 5 бозӣ мешавад ки ба рӯзҳои дигар гузаронида мешавад. духтарон пеш аз оғози бозӣ ба сифати эътироз чанд лаҳза бозӣ накарданд ва ба ҳамин маънӣ норозигии худро аз қарорҳои мазкур баён намуданд. бо иттилои пойгоҳи хабарии АС чанде аз дастаҳои занонаи чемпионати Испания ба таври хаттӣ аллакай эътирози худро ба ниҳодҳои асосии футболии Испания баён карданд. аз ҳама ҷои ба қавли зури ҳамин хабар медонед чи аст? дастаи Реал Барселонаро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод ва бобои ман гуфт ки ин дастаи занонаи Барс ҳам аз дасти мадридиҳо рӯз надоштаанд ку? ҳамин Неймар оҳиста оҳиста дар ПСЖ одат кард. ба гумонам Алхелайфи ахиран бо бразилӣ забония кард. ин дар ҳолест ки сару садоҳо дар мавриди дастаи ПСЖ-ро тарк кардани ӯ зиёд шуд ва ҳамагон ҳадс бар он мезаданд ки агар баргашт ба Барселона барор нагирад, пас ҳатман Неймар дар дастаи дигар меравад. аммо чаро онҳо аз забони Неймар гап мезананд? дар ин маврид худи Неймар даҳони овозабарорҳоро баст ва навишт ки ҳоли ҳозир ман дар ПСЖ хеле хушбахтам. ҳама чӣ иваз шуд. ҷузъиёти инро ман барои шумо шарҳ додан наметавонам, аммо ман дар ин даста боқӣ мемонам. мехоҳам Килиан Мбаппе низ дар даста боқӣ монад. мо мехоҳем ки ПСЖ абардастаи дунёӣ бошад, навиштааст Неймар. Неймаре ки дар соя гаштанро дӯст медорад ва дарахте ки сояи ғафз дорад мавсими оянда дар Париж хоҳад буд. мегӯям ҳамин Неймаре ки дар боло ҳоло дар мавридаш гуфтем шайхони араб пули бисёртар ваъда кардаанд чӣ ки дигар пеши чашмонашро намебинад. дар дирӯза бозӣ ӯ ҳамин қадар хурсанде буд ки ҳатто ҳангоми иҷрои зарбаи пеналти рӯи дарвозабони ҳарифро нигоҳ накардааст. ин албатта аз худхоҳии ӯ дарак медиҳад ки барои задани пеналти ҳарифи рӯбарӯи худро баҳои кам медиҳад, вале аз ҷиҳати дигар аҳсан бояд гуфт ки ба дигар тараф нигоҳ карда тӯбро вориди дарвоза сохт. инро дар навор хуб дида намешавад, вале футболбозони дар он ҷо буда аз ин чиз воқифанд. Неймар дар ин бозӣ ки муқобили дастаи Лориан буд, як бор не балки 2 бор аз пеналти гол зад, вале ҷои аз ҳама зури ин хабараш он аст ки ПСЖ дар охир бо ҳисоби 3-2 бозиро бой дод. ана оқибати пеши чашмонро надиданд. бузургони футбол афсӯс мехӯранд ки бо Юрген Клоп кор накардаанд. ба фикри шумо ки афсӯс мехӯрад? ба фикри ман бояд Стивен Ҷерард аз ин чиз мутаассиф бошад. ба фикрам не, балки ман аллакай медонам ки ӯ афсӯс мехӯрад. пойгоҳи иттилоотии гол бо расонаӣ кардани хабаре аз забони Стивен Ҷерард навишт ки агар Ҷерард бо Клоп кор мекард чӣ мешуд?
خود جرارد در این مورد گفته است که اگر صحیفه تاریخ رو ورقگردان کنیم از یگانه چیزی که در فعالیتم در لیورپول افسوس میخورم این همون پیشنهاد آخرین لیورپول بود که من راضی نشدم. من امکانات خیلی بزرگ داشتم که زیر سرمربیگی یورگن کلوپ چند وقت دیگر بازی نمایم، گفته است استیون جرارد. سوال عجیب، اگر جرارد با کلوپ کار میکرد چی میشد؟ یا اگر مسی و رونالدو با او کار میکردن چی میشد؟ زلاتان ابراهیموویچ باز همه را حیران کرد. او در وقت تمرین گل زد که با عقل انسان راست نمیآید، هرچند در نوار آنقدر خوب دیده نمیشود، ولی از پریدنهای ابرا معلوم است که این کار را هر کس کرده نمیتواند. زلاتان ابراهیموویچ هنگام تمرین از یک پرتافت همدسته‌اش گل را زد که اگر در وقت بازی میزد بشبه گل بهترین تاریخ فوتبال خواهد بود. این گل را خود شویدی در توییتر رسانه‌ای کرد و بالای آن نوشت که نیزه. با همین تمام، تا دیدار خیر.